шумо даромад доред, даромад надоред, вай хароҷот серавно ҳаст. вақте ки шумо яксола хароҷоти оилатона пасандоз доред, майнаи сари шумо озод кор мекунад, тоза кор мекунаду шумо муваффақ шудан ва тез муваффақ мешед. баъд барои ҳамон ҳамин чизе қапида гиред. агар як моҳа расходатон средни $1000 бошад, агар значит 12000. ҳамон ҳар моҳа даромади худотон 10% ҷудо карда яксола расходат пасандоз карда монед. ҳамин пуле ки яксола расходе ки пасандоз мекунед ку ҷамъ карда ҳамине ягон ҷо расход накунед. ягон ҷо. чиба ки ин пул ҳамон пулест ки фақат барои оилатон меистад. ин страховат мекунад оилаи шумоя. яке шумо касал шавед, яке мисол шумо бекор монед, шумо меред як моҳа ҳамон расходаро зиндагия мебинед. ҳамин пул қадди бизнес кардан мумкин нест. чунки агар ин пула шумо гирифта бизнес кунед, любой бизнес як риск дорад, хатар дорад. любой бизнес. яке ин пули шумо нест шавад, агар оилатон зари хатар мемонад.